Добрый день, друзья. У нас очередной подкаст. У нас гость Носир Мирзо. Носир Мирзо занимается ресторанным бизнесом, а также мотиватор, бизнес-практик, бизнес-тренер, да, если не ошибаюсь. Мы будем сегодня говорить на таджикском языке. Если будут какие-то ошибки, не осуждайте. Это экспериментально. Салам алейкум, Носир. Ассалому алейкум. Да. Салам алейкум. Добрый вечер, уважаемые подписчики. Акай Раимҷон, якам мо мехостем ки миннатдории худро ба шумо баён кунем барои даврат ба барномаи Хорика. Мы будем использовать и русский язык, и таджикский язык. Почему? Потому что наша цель дать изюминку. Мақсади гапа додан дар кор яхе гапҳое ҳаст ки ба забони русӣ бисёр ширин мебурад, яхе гапҳое ҳаст ки ба забони тоҷикӣ ширин мебурад. Барои ҳам хотир аст ки ин барнома дар бораи ресторан бошад, қатъи шумо суҳбота сар мекунем. Да, барое ки мо як хел термино дорем ки дар забони тоҷикӣ тарҷима кардан қиинтар аст. Да, вы правильно говорите. Носирҷон, шумо қати ту гуфта гап мезанам, ҳичи вас Конечно, надорад ничего ба нет. фикрам. Носир чанд қа шуд ресторан қати шуғл доред? Мо рости гап случайно ресторанный бизнес ба омардагим. Чихияем бачаҳое ки ҷавон, якияем мехоҳӣ ки пул кор кунӣ, ягон даромад кунӣ. Як орзуи ҳамин детский гуфтагӣ орзу буд. Аз соли 2011, аз 2010 ба 11, як 13 сол мешавад. Мо ҳам як кафеи Три семёрка гуфтанӣ ташкил кардем. Ҳамон вақтҳо чӣ хеле вақте ки мо ҳамин чиза ташкил кардем, мо фикр мекардем ки ҳамин ресторан бояд ҳамин фасон бошад, мақсад деволош хушрӯ бошад, як чизи мақсад чӣ бошада, необычный бошад. Вақте ки ҳамин якум бор ресторана кушодем, мақсад сервиса чӣ кардему, ремонт кардему, фасон кардему, гуфтем хай духтаракҳои хушрӯра гирем, привлекат кунем. Кора сар кардем, дига як кино хост, ҳамин клиентҳо омадан гирифтан, гуфтем инҷои пулкоркунӣ будайда. Мо фақат ставкара дар чӣ монда будем ку дар ремонт, дар дизайн. Ҳамин дига айбайне ки як моҳ мегузарад, чӯта клиентҳо кам шудистиянд. Мегӯем бачаи хе набуд, клиентҳо нормални будан. Баъд рафта мақсад озмоиш карда, хатогиҳоро ислоҳ карда, баъд фаҳмидем изюминкаи кор дар чӣ будааст. Носир ҳозир ман шинос мекунам, муҳтарам дӯсто. Носир ресторатор, ресторанои номи дорад. Агар шумо донед, ман ҳозир наздикида кушодагӣ ресторани Набот дар Састайлен Сет мумкин фақат утюг мондагия ки нишон натиҳад. Соха, Калянбар, унҷаам беҳад ман рафтагӣ, дидагӣ, як-ду вохӯрӣ кардагӣ ҳамунҷа. Бо кадом проектҳо доред акнун? Проектҳои мо ҳамин проектҳои хоксорона, чойхона Навод, кафе Сохо, Чӯ Мантухона. Баъд мо ҳам хеле со основатели 5 дега якҷоя қати бачаҳо ташкил кардем. 5-6 та ҳам хеле корхонаҳои хоксорона ҳаст дар Тоҷикистон. Бо беғарз ин як проекти дига мо запускат кардем ҳамин соли 2021, Go Burger гуфтанӣ, инаш дар Федератсияи Россия. Мана як чи интересно, шумо дар чанд сегмент кор мекунед? Масалан, потребителё дада, мана муштариён да? Национальный, релакс, как бы индустрия ба медарод. Бо кафе доред, мана масалан бургерни доред. Ин се соҳае да? Дар як ҳамин соҳаи калон ба се шохаш мегӯем. Шумо якдигариша чӣ хел
куш карсодету ҳамин хатогира раҳ надодестед ки масалан дар ҳар як шоҳа падходи худаш бояд бошада? ҳазур омад. Бисёр савола дуруст додед акай Раимҷон. Рости гап, мо чӣ ба чанд соҳара қапидем. Ҳамин одам ки агар мечтатель ки бошад ку фақат эксперимент мекунад. Вақте ки мо якум бор мақсад чӯҷабирона кушодем, мана қариб як 14 сол фаъолият кард ман пеши опера балет ба хай коро нақс, коро соз, хай кори чӯҷабириён камтар осонтар. Бо як ҳамхи момент шуд ки як рӯз як ҷойи ҳамин кальян даъват кардан. Шиносо як ҷура дорам, дом мебардорад, дом месозад. Гуфт як дусе шаҳрномаҳо чӣ шудан. Мерем, ҷон нест. Мерем, ҷон нест. Бача ҷон набошад, чима мо худамон ҳамина ташкил накунем? Баъд гирифтем ҳамин соҳаи мақсад системаи индустрияи гуфти худатон релакс бигзаштем. Системаи натсионални. Чӣ ба мо системаи натсионалниро қапидем, акай Раимҷон? Рости гап, шумо чойхонаи Навод ягон бор даромадагӣ ҳастен? Бисёр, дусе бор даромадагӣ. Мо дар бисёри вақтҳои ман сафарҳои хориҷа дораму мегардам, чӣ мекунам, дар бисёри ҳолат кухни моро таъриф мекунанд, мегӯянд бисёр хӯрокотон бамаззае, лекин чӣ ба шумо шароит надорен? Шароит яъне чиро дар назар доранд? Сервисро дар назар доранд. Мехоҳанд ки мақсад як ҷойи хушрӯ бошад, як ҷойи мақсад удобный бошад, кабинка бошад. Баъд мо ба ҳамин идея омадем ки нужно создавать бозор талаб кард. Бозор талаб кард. Я натсиональни кухни кушодан дар кор ки ҳам хушрӯ бошад, ҳам бамазза бошад. Носир, шумо худатона позиционировать мекунед мотиватор, да? Мотиватор, бизнес-тренер, это ҳамаш як чиз? Бизнес-тренер ягон бор там позиционировать накарда будем. бизнес-практик. Бизнес-практик. Да. Одаме ки дар соҳаи бизнес таҷриба дорад. Чанка ҳамин направлени, ҳамин соҳа шумо ба ёрдам карда, соҳае ки общепитда. Барое ки ҳозир шумо дар общепит ҳам отраслда ҳастед. Акун чӣ хеле ин тарҷима мешавад намедонам, но отраслевик и индустриалик. Да, шумо ҳамин соҳае ки шумо қабул кардаед, масалан бизнес-тренерӣ, чанка шумо ба ҳамин чиз ёрдам дод? Ман шумо доз як пример мебиёрам пешаи нақл кардан. Рости гап 2019 буд ё 2019. Рости гап дар ҳама ҷо ҳамин овоза буромад бургерни Тимоти. Бургерни Тимоти. Мо гуфтем чӣ бошад авай, хай мо бисёр дар Москва фаъолият дорем, кор дорем. Коромон дар он ҷа ки аст. Баъд Старый Арбат ба буд авай. Ҳамин чанд километр хестам барои ҳамин ҳамунҷа рафта дидан рафтам да. Гуфтам чӣ хеле бургер дошта бошад вай, одамо таъриф мекунанд дар Инстаграм. Мерам очрат. Гуфтам точно медарам ягон бургери, короче бомбай ба забони кӯчагӣ гап занем. Мерем хай очрат истодем, бо Москвара хунукиёша худатон медонем ку чӣ хеле. Даромадем, мегазем ҳамин обычный бургер, мегӯем охи чӣ ба ин қадар талабот зиёд. Дар ҳамунҷа мо ба худам як таҷриба кардам ки всё равно, когда одам личный бренд, медийный личность мешаваду як шахсият мешавад, як шиносош мебиён, як ҷуръош мебиён, якум ресторан аз ҳамин обод мешавад. Первый клиенту всё равно тем более Тоҷикистонда якум шиносои ҳамин худи одамай, худи ҳамун шахсиятай. Баъд рафта он тарафаш ай малакаҳои худи соҳибкор вобастагӣ дорад. шумо ба ҳамин чиз, ҳамин хел личный бренд ёрдам кард ки ҳамин соҳая бардоштан. Шумо мана ҳозир нақл карда метавонед ки ҳозир шумо як нақла мо ба кардед, як ресторан кушодеду аз ҳамун чизе ки шумо нақл кардед чӣ дарс омӯхтед? Дар бораи три семёрки нақл кардед, чӣ дарс омӯхтед? Анакум ин хелае ки бисёри тоҷико ё ки дар вақти дар тоҷико гуфтан хато мекунем. Дар вақти Тоҷикистон ман бисёри вақт аҳамият метиҳам, вақте ки ресторан мекушоянд, бисёри вақт фақат фикри
амун ресторанро чӣ хе кунем, мебели хушрӯ биёрем, чӣ хе кунем, дизайни хушрӯ кунем, чӣ хе кунем, обстановкаи хушрӯ кунем. Лекин мо як гапи тиллоӣ дорем, ана одамо ҳеҷ вақт барои будкаи шумо намебиёнд. Одамо мебиёянд ходокхӯрӣ, одамо мебиёянд хӯрокхӯрӣ. Агар ҳамун деволои ресторани мо ки агар тиллоӣ ки бошад, одамо барои хӯрок мебиёнд. Мақсад баъд дуюм дараҷа хӯрок як чизе ҳаст, акаи Раимҷон, ки ранги либоса ё ки ранги мошин ё ки ранги дигар чӣ нест. Одамо тез баҳо метиҳанд. Ҳар як мизоҷои мо дар сарашон тарозу доранд. Вақте ки мехӯранд, обслуживанияро мебинанд, пула метиҳанд, аллакай фикр мекунанд. Стоит сюда приходить или нет? Аз ҳамин ҷо аллакай маълум мешавад дальнейшини обод шудани ресторан. Аммо вақте ки якум бор мекардем, вақте ки якум бор ресторана кушодем, фақат вложенияра дар мебел, дар ремонт, дар люстра, ҳамин чизора кардем. Барои ҳамин хотир вай ресторани мо ровна 10 моҳ кор кард. 10 моҳда банкрот шид. шумо мақсад ки мана гуфтанием ки шумо фаҳмидем ки аввал сифат ба кор кардан дар кор да? Сифат просто медонед чӣ хе? Як хело сифата чӣ хе мефаҳманд? Бисёри вақт одамо сифата фикр мекунанд ки ай повар вобастагиай. Лекин ин хатои калони калонай. Ҳамаи ҳамин бисёри одамо поварот зурай. Агар ки мо ресторанро фақат такя ба повар кунем, поваро ҳама вақт тарозуанд. Любое время метавонанд партоян раванд. Камакак бинанд кораш нақ шидеса, дара олика баланд мехоҳанд кардан. Як бор шумо ман ҳамин аҳамиятин системаи Макдоналдса, як мировой бренд кардай, а ягон повар вобастагӣ нест. Ай системаш технология кардай. Технология кардай, техкарта кардай, стандартизатсия сохтай. Ай бам шавад, ай стройка одама мебиёрад, технологияро нишон метиҳад, ҳамун сифат, ҳамун мазза, ҳамун лаззат дар любой давлати дунё. А чӣ ба мо ҳамира накунем? бо инҷода мо як барномаи мо худуш асосан барои чӣ мо ташкил кардагием, бардоштани сифати хизматрасонӣ. Мо мехоҳем ки мана ҳозир дидестин шаҳри мо чӣ хел обод шудааст. Можно на русском семимильными шагами потенсиали туристӣ дорад. Лекин медонед ки як стуми туризм Это сервис, хизматрасонӣ. Барое ки чӣ хеле ки хушругие ки мо наметиҳем, чӣ хеле ки комфорте ки мо наметиҳем, именно впечатления сервис метиҳад. Ҳазори авқот амо бамаза, бемаза, чӣ кори набоша, впечатление конечно даёд настроение. Одаме ки анҷа без настроение рафт, дар гирду атрофаш, дар соцсети худаш, дар шиносош ҳамин чиза тавсия наметиҳад. Мақсади мо чист? Мақсади мо ҳамон аст ки ҳамин сервиса яккамам бошад бардоштан. Беҳтарин иқдом гирифтем. Ин фикри мо, шахси мо, барои ки чӣ ман уже шумо қати пештар суҳбат кардам ки ман 30 сол дар ҳамин соҳа, дар ҳамин соҳа ман бисёр чиз гирифтам. Акун охиран гуфтаниам ки ман ҳамин соҳа ба ягон чизама тиям. Чиза дода ман метонам. Дониш. Лекин худама донишам фикр кардам на он қа мерасад. Барои ҳамон ман барои меҳмонӣ мутахассис даъват карда аз оно талаб карданиам ки чӣ дода метавонанд барои дониши мардум. Ман ҳамин як савол дорам, ин саволи стандартне дорем дар ҳаминҷа. Чӣ бояд кард ки хизматрасонии мо якчанд боло равад? Ман пеш ай саволи шуморо ҷавоб додан барои як дарда аввал личение кардан ба сабабаша маълум кардан дар кор. Ман мехоҳам ки шумо ҳамчун мутахассиси сола аввал ман шумо ба як саволи одди як тиям ки штоб мо чотка ҳамун чӣ ба равем. Ҳамин одамо шумо 30 сола мутахассиси ресторанна бизнес дар ҳамин соҳа яке аз мутахассисои пеши республика ҳастин. Дар бораи шумо бисёр нақлҳо ҳаст, результатотонам ҳаст, медонем. Ҳамин одамо барои чӣ
дар хонашон намехӯранд, ресторан мераванд, чойхона мераванд, кафе мераванд. Барои чӣ? Ин савол шумо ба прямой. барои чӣ ин савол ман ба Ки барои чӣ дар хонашон намехӯранд? Хӯрок дар хона ҳасту? ба фикри ман одамо мераванд барои настроение кардан як чизи шумо медонед барои чӣ худи ресторан ҳаст да? Ресторан это эмоция буровардан, берун биромардан. Масалан развлечение мегӯям, развлечение ин яке аз соҳае ки развлекат кардани худ ин рафтан дар ресторан как бы дам гирифтан да, дам гирифтан аз ами ба забони тоҷикӣ чӣ мешавад намедонам, именно ҳамун укладе ки дар хона доранд ҳамун чиз берун шудан. Барое ки любой одам аз Якташ ҳамин аст. Да, якташ. Ба фикри ман ҳамин аст. Якташ ҳамин Да. аст. Эмоция получить, эмоции Это мегӯям. эмоция. Вот коротко получить Эмоции. хорошие Первое эмоции. это Второе. Дуюмуш бисёр вақт меҳмонои мо мебиёянд ки барои суҳбат кардан дар дӯстон қатӣ, барое ки ҳар дӯстонат ҷура дар хона даъват карда намешавад, дар кӯча остановкадаам суҳбат намекунанд. Бисёриҳо мебиёянд суҳбат кардан, вақтшона гузарондан, вақти фоиданок гузаронда аз ҳамун чиз фоида бинанд. Лекин ки сервис ганда шуд, настроениешон ганда мешавад. Масалан асосӣ барои чӣ мебиёянд? Барои чӣ мебиёнд? Ман гуфтаистам чанд направление аст. Мақсад Масалан одаме ки ҳаст ки барои омадан переговор кардан, суҳбат кардан. Ман масалан шумо қатъивоҳ хӯрданиам, ман шуморо намегӯм ки Носирҷон якумаш эмоция, дуюмаш барои переговор. Бо чӣ фикрои шумо аст? По крайней мере ҳамин дута асосиш одамо ин дуташ 100% шумо дуруст гуфтен. Он чизе ки ӯз ман мегӯм шумо бе гуфти манам медонед, ман хотиррасон мекунам. Асосӣ одамо ресторан барои хӯроки бамаззахӯрӣ мебиёнд. Як чизе ки ҳамун оилашон тайёр кардан наметавонад. Як чизе ки мақсад дар хонашон ҳамун чиз нест, барои ҳамун мебиёнд ки ҳамунҷа мақсад ҳамун хӯрока. Ман ба ин гапа гуфтан қиин, барое ки мо хонаба не бисёри вақт инҷа шаҳр аст. Шумо мақсад шаҳр кагда ки пойтахт ки шуд, столица ки шуд, мақсад ҳама хонаш ба кухня дорад. Лекин ҳамакаса оилавӣ мегӯянд як ҷой равем, як хӯроки хӯрем ки ҳамун чиз дар хона набошад. Як хӯроки бамаззахӯрӣ мераванд. Ҳеҷ гах хӯроки бемаззахӯрӣ намеравад ресторан. Ҳама мақсад ошхӯрӣ фалон ҷо мераванд, самбусахӯрӣ фалон ҷо мераванд, шашликхӯрӣ фалон ҷо мераванд. Иминое медонанд ки дар ҳамунҷа чизи нағз тайёр мекунанд. Мо омадем ба саволи шумо масъалаи сервис. Что нужно сделать, чтобы поднять таджикский сервис, правильно? Да. Ман то ҳамин вақта рости гап, то ҳамин вақта не, то соли 2019-20 вообще дигари фаҳмишам буд. То оне ки дар Федератсияи Россия кафе, чойхона ташкил накардам. Чихе вақте ки мо якум бор дар Федератсияи Россия Гоубургер запускат кардем, рости гап объявление додем масъалаи официанткати. Як кинохоз бинам, як Мерседес омад. Чихе Мерседес, якум крутой, нормальный Мерседес. Ман шуд, як бачак омад, костюм бурук, папка, мапка. Тум ягон проверяющий, чӣ бошаи омадистай. Баъд дар омад, раз гӯшад Анатолий Александрович, я профессиональный официант. Чихе бировар дипломоша, хонданаша, куҷо ба хондай, дар куҷо кор кардай. Ман ҳайрон шудам, гуфтам ки ҳамхи одамам ҳастми? Оказывается, бадай. Но, к сожалению, дар Тоҷикистон вақте ки мо объявление метиҳем, ё студентҳо мебиёянд, ё ки ягон одам мақсад ягон проблемаи зиндагиш безеб, ё ки ягон чиз шидагӣ, ҳама медонад ки дар ресторан сразу пул метиҳанд, ҳамун рӯз пул метиҳанд, ишкамаш сер. Одамо бисёри вақт касабани айрӯи маҷбурӣ мебиёянд. Барои ҳамун хотир камтарак сервис ҳамин ҳисоб хиромат мекунад. Сервис яъне якум позитсияи сервис ин обслуживание. Ҳамхе аст.
эмоцияро через кӣ мегирӣ, эмоцияро через девол намегирӣ ку мақсад ҳамун агар ки официант ханда кати биёд подача кунад ё ки як настроени хуб кати подача кунад, ё ки дуруст подача кунад, ҳурмату эҳтирому иззата донад, аллакай шумо чӣ хеле ки бисёр нақс қайд кардаеда эмоция. Ҳам хӯроки бамаза, ҳам эмоция. ҳамун бамазахӯриам дар эмоция медорад, да? Конечно, Ин яке ҳамин аз чизи эмоцияи чизи мақсад гапи шумо бисёр мазмуни чӯкон дорад. Чтобы это понять, нужно очень много работать. Морам пеш намефаҳмидем. Ана дар ҳақиқатан гапи шумо дуруст. Ана фикри ман ки ана чӣ кор кардан лозим. Да. Чӣ кор кардан лозим? Ана якум дараҷа ана школаҳо ташкил кардан дар кор ки ҳамин официантҳо озмоиш кунанд. Ин якумаш. Дуюм дараҷа. Мумкин камак перебиват кунам. Шумо медонед ки чандта мактаб кушода шудагист? Не, ози ман аввал дуюмаша гум. Не, ман точнаша намедонам. Бисёр кушода. Ана мо дуюмаша мегум. Статус. Ҳамин як хел кардан дар кор ки статуси официант як чизи паст набошад. Бисёри вақт ҳамин одамо мисол ман объявление метиҳам, хостес объявление метиҳам, администратор объявление метиҳам. Бари мисол ман объявление метиҳам, коргарои мо аст ки отдел кадр дорем, мо даъват мекунанд. Бовар мекунем ки барои хостес, барои администратор 100 кас телефон мекунад, барои официант 10 кас. Агар ни пули официант меёбад, аз пули хостес ҳам бисёр аст, аз пули администратор ҳам зиёд аст. Неким никто не хочет работать. Никто не хочет работать. Почему? Потому что они себя плохо чувствуют. Нужно как-то дать этой профессии ценность. Как там профессора ценный кардан дар кор. Как? Но об этом глубоко нужно подумать. Нужно глубоко подумать. Не, вот формула Носира Мирзо. Формула Носира Мирзо, я думаю, нужно, во-первых, нужно давать все 10% для официанта. Виж як ҳамин калимаро мо аз як одами бузург ман фаҳмидагӣ ҳастам, мегӯяд ки никогда не бегай за бабочками. Нужно ухаживать за своим садом. Мо бояд боғи худамонро хушрӯ кунем, бабочкаҳо худашон мебиёнд. Ман чӣ гуфтаниям ба ин гапам? Мо якум дараҷа бояд пули нақс диҳем. Пули нақс. Мақсад бисёри вақт 12% мегиранд, 6 худашон мегиранд, 6 официант ба метиҳанд. А когда ки шумо 10 метиҳен, 10% метиҳен, бай официантҳо ранги мау шумо одаманд. ё байни якдигаришон гап мезананд. Аллакай вай як рӯз ба 100 сомон не 300 сомон кор кард, вай аллакай ҳамин корро дӯст медорад. Вай аллакай у всех людей есть свои какие-то потребности. Мақсад потребности пулӣ, потребности мақсад статусӣ. Ҳамун статусаву ҳамун даромада агар ки аз ҳамун ресторани шумо гирад, вай дар ҳамин кор профессионал мешавад. Мо ин чиза якҷо таҷриба кардем аз ҳамин чӯҷабирёни опера балет аз соли 2013 кушода шудагиай. Шумо коргар гирифтагӣ. Ай 2013 кушода шудагиай сеансаш то домсоза омада чапа накардан ва фаъолият мекарданд. Коргарошон 8 соли 10 соли кор мекарданд. Барош ки ҳамунҷа зиндагишона меёфтанд, мақсад ҳам пулашон нақс меёфтанд, ҳам аз тарафи мо муомилаи нақс буд. Мақсад ҳамаи қаноатманд буданд ҳамунҷа. Барои ҳамин хотир ҳамқа як ҷои майдаҳак як кори мумкин як ресторани калона мекарданд аваё. Ман бисёр чӯҷабирёна чӯҷаша мехӯрдам. Беҳад ман ба маъқул буд. Якум чӯҷахӯро худам ҳастам ки бо коргари шумо баъд маҳкам кардан гирифта мо кор фармудагием. Як мисол Бо ма мегӯи коргарои ма киҷо шудестан? Як саволи дига аст. Тикучка чӣ хел доред шумо? Кам-кам юморам добавка кунем. Да, тикучкатон чӣ хел шумо? Тикучка гуфта шумо чиро дар назар доред? Масалан, коргаро
маънан дар кушодагӣ набод соха Мгм. рафту омад коргаро чанд каш рафта омасодаст ма чанд кас аз кор рафт ихе чанд кас ва тикучка чанд каш сод мана масалан ман коргарои ман 20 солаи кор карсодаам минимални стажшон 10 сол Мгм. командаи ман минимални нав омадагиш 10 сол кӯнагиш 20 сол ман фарзандошонам медонам ҳамина тикучка мегӯям да ман одами рафтагӣ рафта меомадагӣ бисёр доред ин хелае ки дар корхонаи имина шумо агар дар навота дар назар дошта бошен мо ҳамин формат корхона ягон бор кушодагӣ набудем мақсад чойхона ин бисёр многопрофилнияйда чуҷа бирёни кори осон фақат чуҷа мефурӯшад допустим фақат мепазанд фақат подача мекунанд и чойхонаи национални сехҳош бисёр сехи самбусаш отдельно сехи шашликаш отдельно сехи ошаш отдельно горячиш отдельно холоднаш отдельно ана хостесаш отдельно администратораш отдельно ҳамаи ин мақсад камакак профилаш калонтар вақте ки мо коргара мегирем нужно с чего-то начинать дар бисёри ҳолат коргаро дар ресторани нав намехоҳанд кор кардан барои чӣ намехоҳанд кор кардан барои ки медонанд ки ҷои нав оли ин муваффақ мешавад савдо мешавад намешавад барои ин хотир любой бизнесмен ба придётся работать гастролёрокати с чем есть нужно как-то открываться нужно чем-то нужно открываться потом к сожалению я вам сейчас открою секрет когда новый ресторани навҳуй мешавад як миқдор гастролёро ҳаст да одамое ки масалан ресторан ба ресторан мегарданд дуруст сливкаша снимат мекунанд дуруст бисёр вақт ҳамун одамо разрушителанд да они разрушитель вайрон мекунанд корхонаи дуздӣ мекунанд абшот мекунанд иноя мо як базаи муайянам надорем мо ҳозир ҳамин базая насиб бошад як иқдоми дигар дорам дар наздикиа монданиам ман как бы волчий билет мегӯянд акун дар забони қадимаи ресторанне барои забони мо чёрный список мегӯянд масалан ягон одаме ки раи сиёҳати рафт ҳамин масъалаи тикучка акун ман чӣ гуфтаниам ман бисёртар аз тикучка метарсам да шумо тикучка контролировать кардантон чӣ хели вай карсодед ман фаҳмидам шуморо есть фильтр гуфтанӣ дар системаи Носири Мирзо есть фильтр мы начинаем с чем есть кадом одамое ҳаст барои ки мо бояд кушоем мошина заводид кунем шумо худатон как одами таҷрибадор медонед ки аз ҳамада қини қин это запуск первый якум шаге ки мақсад барои ресторан бояд мотор кор бадарод баъд мо фильтр кардан мегирем мо нигоҳ мекунем кто не хочет работать а кто хочет работать баъд оста фильтр шуда аллакай мошин заводиён ҷош ба яктаи дигаш мебиёд ҷош ба яктаи дигаш мебиёд ахир оста рафта чӣ хеле ки шумо гуфтем ку 20 сола баъд ҳамон одамо ҷои худашона мегиранд ихе намешавад ки мақсад шумо сразу кушоину одамои садфоиза одамои дар кори худатона ёбен ихе камтар қин аст барои ҳамон ман ин саволро чӣ ба додам мо як сообщество бояд шавем ресторандоро бояд шавад акун ман ин корбасероно мой закат ваш рассвет да ман уже как бы рафтаги ҳамин соҳа уже мумкин 5 сола корхона намерам шогирдон уже корро мебаранд ман худам мегардам коргарон 20 сол кор карсодасту лекин як чи пешниҳод дорам як база ташкил кардану желательно ҳамон одаме ки уже намешудагира фикри ин беҳад фикри зур аст ина просто реализовать кардан дуюмуш ки агар коргаро донанд ки ҳамин хели система ҳаст камтар хатогию фиреб мекунанд ин як ин иқдоми моддаги шумо як чиз ана шумо бояд барои ин кора кардан бояд ассотсиатсияи рестораторо ёрдам намекунад шумо мана чанд ассотсиатсияи рестораторо мо дорем дута дорем якташа беҳад ҳурмат мекунам марда ки акун кӯҳансол мана як вақт худашон пешниҳод карданд ки
аму ассоциацияда президент шуда кор кун. Ай кас чанд сол кор кардам, ман як ҷавоб дод. Ассоциация давлатию шахсӣ? Не, ассоциация ин шахсӣ мешавад, Мгм. ассоциация давлатӣ намешавад. Мгм. Ассоциация ино аз Чӣ? Америка оварда копировать кардагӣ. Мгм. Ман гуфтам, ки асбоби шумое, ки ҳозир пешниҳод кардед, ин асбоб дар Америка кор мекунад. Мо бояд асбоби худамона бурорем. Мо масалан як чиз ҳаста, асбобе ки ассоциация дорад, копирована аз дигар мамлакатҳо, як чиз дорад. Масалан, шумо ба дар дастон кетмана дода, гуфтоданд, ки рафта ҳамин кетманқати рафта шафран шинон. Кай ки барои шафран шинондан дигар асбоб дар кор, фаҳмидед? Барои ҳамон ассоциатсия инҷа нест. Инҷа мо як портал сохтагӣ. Мгм. Агар шумо шинохта бошед, ҳозир ҳамуна камакак эваз кардодем. Меню TG. Ҳозир ҳамуна ҳозир бачаҳо ҳозир ҳаракат кардоданд, ки ҳамун уровень ба биёрану ҳамин хеле як канал создават кунанд. Ин бисёр ҳамин ресторандоро акун бисёраш қати кӯҳнаҳош қати мо ҷойра ҳастем, суҳбат мекунем. Баъд агар дар шаҳр бисёр рестораторои пеш ҳозир шогирдои ман дар дасти ман кор кардагӣ, аз ман тавсия гирифта кор карда, мо омадем да. Як вақт мо кардем, ассоциатсия ташкил кардем. Лекин намешавад. Як ассоциатсияи дигар ҳаст, лекин вай номаш ҳаст. Ман надидам, оли ягон мағзӣ барои соҳаи худ ман суҳбат кардагӣ нестам. Ягон ҷуръомам суҳбат кардагӣ нестам. Ин акун аз мо, аз комьюнити худамон вобастааст. Саволамон акун ин чӣ ба ман барои чӣ ин савола додам, тикучка чӣ хел шумо ба ҳозир шумо гуфтед, ки филтр каршода. Шумо ҳамин тикучка контроли худатон ба мондагӣ ё ягон эксперт кор каршодааст? Одамо ҳаст мақсад. Рости гап, ман фақат як гап мегӯм. Дар тамоми корхонаҳомон мегӯм, дар корхонаи ман як бездельник аст, бекорхуҷа. Фақат унҷа манам. Дигар унҷа ягон кас бекорхуҷа нест. Барои ҳамин хотир мо дар ҳар як корхона якта роҳбар ҳаст. Бода бош бо одам аст. Мақсад ҳамин чиза 99% кора бояд ваё худашон иҷро кунанд. Делегировать гуфтед русӣ қати делегировать карда. Делегирование, конечно, делегирование карда, мақсад на автоматизация бояд монем. Чӣ хеле шумо гуфтем, ки оли мақсад барнома сар нашида мо суҳбат кардем, гуфтем, ки Носир, ман одами озод. Ҳамин одаме ки мақсад озод набошад, вай худаша предприниматель ё бизнесмен гуфтан наметавонад. Бояд соҳибкор бояд мақсад ход мақсад кор равад, наход наравад. Барои ҳамин хотир одамо ҳаст, администраторҳо ҳаст, хостесҳо ҳаст, ва ё аллакай дар вақти кор мебинанд, филтр мекунанд, пешниҳод мекунанд, ки ҳамон чиз нашидест. Мо фақат кадом одам мо кордор мешавем? Отдел кадров аст. Мо одамои ключевой. Мақсад администратор, мне нужно самому с ним поговорить, потому что он ответственное лицо. Шеф-повар, мне нужно самому с ним поговорить, чтобы он знает техкарту. Что такое техкарта? Он знает стандартизация. Мақсад бояд ҳамин чизҳоро мақсад ман қативаи худам бояд ҳамсуҳбат шавам, ки чӣ технологияе ки мо кардему, чӣ технологияе ки мо создават кардем, ҳавая воздерживаться кунанд. Барои мисол бисёри вақт ҳамин проблемаи ресторанҳо, як проблемаша шумо ҳозир гуфтем, ки мақсад обслуживания сервис. Дуюм проблемаш безебишоз медонед дар чие? Мо гуфтем, ки аввали мавсим фақат такя ба повар мекунанд, пага дигар повар мебиёд, дигаре хӯрок мекунад, дигар повар мебиёд, бо дигаре хӯрок мекунад, як бор мебиёранд ош калон, дуюм бор мебиёранд майда, сеюм бор шӯр. Конечно, ресторан намешавад. Стандартизация. Ин чиза ман чӣ ёд гирифтам? Ай куҷо ёд гирифтам ҳамин сира? Рости гап, мо пеш ҳамин сфераи ресторан ба кор кардан, мо дигар фаъолиятҳои соҳибкорӣ ба машғул будем. Мо аз Федератсияи Россия ва аз Қазоқистон аз чанд ҷо боро оварда хӯрока мақсад тақсим мекардем. Ширкати ҳам хеле хӯрокворӣ доштем. Дар вилояти Суғд, ин бисёр интересная история. Дар вилояти Суғд дусе партнёрои мо гуфтанд, Носирако, бегаи тайёр шавед, як ҷо як пиёла чой мегирем. Ман гуфтам, хай тамом, мо акам чӣ хел охир бачаҳои шаҳр ҳамин
пиара кам дӯст медорем, дигам костюм буру, галстук, палстук, пиҷак, мичага, ма чиро пӯшидем, гуфтем киҷо мебурда бошанд ино. Мерем як ҷои майда акай. Гуфтем киҷо инҷа ягон киҷо варден мара. Мо акай хеле шуда одатӣ шидагӣ неку менталитети Душанбе. Баъд гуфтанд инҷа мантуқхона. Баъд ҳамин дига қош қавоқ кардагӣ дар омадем дили нохоҳам. Ҳай менюра биёрем гуфтем. Ин соли ман шумо дар 2012 нақл кардестам. Гуфтам инҷа менюш нест. Чӣ хел менюш нест? Ҳеч ка хизмат на одам алхе бисёр. Гуфтанд ҳуна акошкаба рафта мегиред. Хай бавай бачаҳо моро ҳурмат кардан овардан. Гуфтем чӣ дорем? Гуфтанд манту. Баъд мантура овардан 10 ман гуфтам ман намехӯрам. 2 дона барои хотири ҳурмати шумо. Мехӯрам ба маза. 10 тая чӣ? Мехӯрам ба маза. 10 тая хӯрдем, я 5 тая дига бо хӯрдем, бо 10 тая дига сабой кардем. Баъд рафтам ана хай он вақто ана як кадом гостиница ба истодагӣ будем, ёдам ба нест. Шаб фикр кардам, гуфтам хай хӯроки нағз будая. Абитӣ мешавад, бо авай хӯрок мефурад. Ин дафъа мерам очрат. Он дафъа мана как меҳмон гуфта дароварда буданд. Мебинам боложа мантуқхона насиба наистагӣ. Ана хай очрат истодем, хай гирифтем мантура хӯрдем. Баъд шаб рафтам фикр кардам. Ҳамун соли замон ман аллакай дар маркази шаҳр дар пеши опера балет кафе доштам. Чуҷа бирён? Он вақто кафе рандеву мегуфтанд вая. Рандеву медонам. Фаҳмидем? Вая кафе рандеву мегуфтанд. Он вақт тамоми коклет ҳама чира мо доштем. Баъд гуфтам Носир, ҳамин бояд ҳар як Акай сафар буд як вақт. баъди ҳавай мо харидем онҷара чӣ кардем ҳо. Баъди ҳавай мо чӣ ба переделот кардем. Ана ҳамин ҳар як соҳибкор бояд худаш ба худаш бояд ҳамсуҳбат шавад. Мо гуфтам Носир, ҳамин ту дар сентри пойтахт ресторан дорӣ. Як 50 намуд хӯрок дорӣ. Коклет по-киевски, намечи панҷа, намечи вай, намечи салат цезар, як намуд хӯрок бисёранд. Основной ҷурои худат мебиёну, худат мебиём ҷа мехӯрӣ. Ҳамин кор дурӯғай, ки фоида нест. Ҳамин худаш ели пакливат мекунад. Чӣ хел мешида? Ино дар як кунҷи бо сентр дам нестан охи, дар як кунҷи хуҷандан. Я бо ҷои вообще чӣ надорад. Гуфтем чӣ проблема бошад? Ана баъд гуфтем значит амёра ҳамин ягон сир ҳаста. Мо соҳибкоро кунҷковем ко чӣ хеле шумо гуфтем ку ман рафтам идеяра дузидам. Аз Берлин гуфтен, аз куҷо гуфтен? Аз Прибалтика гуфтен, ман идеяра дузидам, овардам, кардам, кор виш ҳамин морам хе. Ба хай ана рафтем, хай мошина ман кардем. Рафтем ана гуфтем ягон одами коргар ҳаст Душанбе мерафтагӣ. Баъд ам як одамиш ҳамин ин бисёр фаромӯш намекунам. Баъд гуфт куҷои Душанбе? Гуфтам маркази шаҳр ба. Ба гуфт чанд сом ойлик метиҳед? Ман гуфтам 3000 сомон. Ехтияко гуфт реальни 3000 ми унҷа хай ойликои хуҷанд мақсад 1000 сом 800 сом охи чира кашид. Чӣ аша? Халаташа партофту рафтем гуфт. Баъд омадем ака. Як ҷои калона гирифтем 600 квадрат, гуфтем мантуқхона мекунем. Куҷода буд? И тарафи 46 микрорайон. Ана ози действующий мантуқхона фаъолият мекунад, кор мекунад. 13 сол шуд. Гуфтем ҷураҷон олям ашмо. олям аймона ҳо. Ана гуфтем мерем ҷураҷон Хитой. Хитой чӣ ба? Мерем хай мебел мехарем, мехе мекунем. Мо гуфтам ранги ваё намекунам. Гуфт не акаҷон. Дар кор наздиктар дар мардум кунед. Гуфт мо дига кора бояд кунем. Гуфт чӣ кор кардан дар кор? Гуфт мо равем бояд орда бинем, гӯшта бинем, роғана бинем. Орда чӣ кор мекунем? Ҳар хел орд намешавад. Орд бояд фалон хел марка бошад. Обаш бояд фалон хел марка бошад. Гӯшташ бояд фалон мақсад чизо бошад. Роғанаш ҳам хел бошад мақсад. Фақат як моҳ як мантура мардако технология кардем. Кадан хамир мебардоранд, мегӯям мара фиреб мекунанд.
мо таҷриба надорем, мебардорад нигоҳ мекунад, мегӯяд бояд дарунаш ҳамин тобад. Ака мо таҷрибадор не, мо купля-продажа кардагӣ, овардагӣ мақсад бора намефаҳмем кора. Дар ҳақиқатан ҳамин сир дар ҳамин будае, ки нужно делать технологию, нужно делать стандарт. Як хӯроке, ки мақсад ана ҳавай 50 граммай, бояд ҳавай 50 грамм бошад, 51 грамм набояд бошад. Баъд ҳамин принсипҳоро дар оянда мо истифода бурда аллакай коромо кам кам ёд гирифтем, ки чӣ хел карда падача кардан дар кор. Як савол да мо савол ҷавоб нагирифтем. Шумо гуфтем, ки или ман пропускат кардам, намедонам. Чанка анамин бизнес мотиватори ва шудан бизнес практик шудан дар бизнеси ҳозир ёрдам дод. Фоиз ба кротка. Мумкин як 20% мумкин мо ба фоида дода бошад. Баъд дуюмаш анамин шумо ҳамин кор қати машғулен да. Шумо мехоҳед, ки общественный деятель шудан ин ҳаваси любой одами ақлдор ҳамин кора бояд кунад да. Худаша бояд муаррифӣ кунад, бояд личный бренди худаша бардорад. Шумо да площадкое ки тайёр доред, чанд ресторан, шумо ҳаваёда маҷлис мегзаронед ё не? Обязательно. Обязательно Мотивационный маҷлисое ки мотивационно якум хелайда ана мо мотивация гуфта иминой мо направлени худа мо кати гап мезанем. Направлени мо ва ёра мақсад ту бояд рафта бизнес ташкил кунӣ, ту бояд хе кунӣ. Не, инҷа ба ҳамхи гапҳо нест. Мо фақат мақсад инҷа шиштагӣ допустим администраторҳо, шиштагӣ устоҳо, шиштагӣ айтишнико, шиштагӣ СБ, шиштагӣ официантҳо, шиштагӣ хостесҳо, мо фақат дар бораи сервиси гуфтагитон гап мезанем. Как мы можем сделать лучше? Мо чӣ кор мекунем, ки бояд ё ки куҷода мо проблема дорем. Як формулаи дигар метиҳам, Носир. Коргарат на ин ки сервисда ба ақл бошад, ба дар ақлаш бисёр шавад, меҳмон қати интерес намешавад суҳбат кардан. Конечно. Официант барои як чиз ҳаст, як ҷура ҳамон қати суҳбат мекунем, ҳамон чиза гуфт. Бояд ту коргарата на ин ки хизматрасонида дониша боло кунӣ. Вай мемонад қати худат кор кардан ё ки меравад, фарқаш нест. Вай ҳамин ёд гираду равадам хубтар, чем ёд нагирифта мондан қати худат. Фаҳмисодед? Ин як формулаи акум ресторанный бизнес аст. Ина акун шумо медонед, ин ҷаҳон ба литератураш қати ба фикрам шиносед, хондагӣ ҳастед. Баъд масалан бисёр макламара китобоша хондагӣ бошед, оид ресторан, ваям бисёр ҳамихели тавсия мекунад. Ранги шумо размишлениш ҳамихели да, стандартизация. Лучше идти ровной полосой, чем кривыми полосами мегӯяд да. Як рӯз зӯр, як рӯз ганда кардан, лучше ожидаемия додан дар меҳмон. Правильно, Да, правильно. ин чизое ки масалан дуюмаш ин ҳамун гуфтагии шумо бояд образовать кунед коргарора. Ҳамин соҳада фарқаш нест. Рост. Дониш. Шумо гуфтодед, ки ҳамин тема қати гуфтодам, ман шумо тавсия дорстодам, ман ин савол нест, да? Гапи шумо дуруст, не ки мо фақат меомӯзонем, мефаҳмонем дар доираи кор. Мақсад ман дурӯғ намегӯм, ана бояд одам когда ки дар публика мебурад, бояд ҳама вақт прозрачный бошад, рости гапа гап занад. Мо гӯем, ки мақсад ана иминой мақсад коргарора омӯзонем, ин хелиш нест. Мо коргарора меомӯзем мақсад ҷудо карда. Допустим мебинем, ки ҳавай одам аллакай есть перспектива, ҳавай мо роҳӣ мекунем Ташкентба, ана рафта меомӯзад мебиёд. Ё ки бари мисол мегӯем, ки ҷура есть такая книга Джон Шол, ҳавай хон ҷура метем мегӯем образовать кун. Ё ки мақсад ҳаст клиенты на вечность, клиенты на всю жизнь китоб ҳаст. Ана мегӯем амина варақ зан, аллакай мефаҳмӣ дар бораи кор чӣ гап рафтестай.
мо дар бораи ресторан суҳбат кардем, лекин 1 дақиқа дар тарафи вай мегузарем. Шумо китоб нависагӣ? Китобатон "Компас прорыв", а? Именно дар бораи бизнеси ин соҳаи ресторан нест, а? Ин бизнеси вакати Компас прорыва на танҳо дар бораи бизнес, компас прорыва вобщем тамоми қонунҳое ки барои прорыв кардан, яъне муваффақ шудани шахсият лозим аст, ҳамаи ҳамун инструментҳоро мо якта ба якта оддӣ карда барои мардум додагием. Ман як хеле ман хондам, бисёр вайто нахондам, баъд яхе комментариҳое хондам. Ман тарафдорӣ ҳастам, ки масалан шумо ба як хел одамо нависааст, ки ту китоби Дейл Карнегиро тарҷима кардӣ. Масалан, кардедми, накардедми, шумо сделали на свой лад, объяснить под свою культуру, своё воображение, да. Ин масалан ҳозир гиред, мумкин як охирон 100 сол китоб навистанам мумкин нест. Барое ки любой чиз мумкин навистагӣ ҳаст, да. Классико ҳазорон сол вай шудагӣ, лекин инструментҳошонро эваз карда додагӣ. Шумоям инструменти бизнес вай кардагӣ, а? Китоба навистагӣ. Унҷа ҳам бизнес ҳаст, ҳам практика ҳаст, ҳам мақсад инҷа як хелайда. Бари мисол, бисёриҳо фақат фикр мекунанд, ки одами муваффақ фақат бизнесмен шудан метавонад. Чӣ ба чӣ? Маълим одами муваффақ шудан наметавонад? Духтур одами муваффақ шудан наметавонад? Администратор одами муваффақ шудан наметавонад? Тамоми одамо дар соҳаи худашон муваффақ шудан метавонанд, ба шарте ки дар соҳаи худашон номер 1 шаванд. Мақсад рақами 1. Амина чиё японсо ичибан гуфтани истифода мебаранд. Мегӯянд мо бояд фақат зур бошем дар соҳаи худамон. Кадом касабае ки набошад дар соҳаи худаш муваффақ шудан метавонад. Мо ҳамунҷа инструментҳоро додагием, ки ту спортсменӣ, ҳамин инструментҳоро истифода бар. Ман ҳамин таҷриба ба омадагӣ, ки ҳамин одамо ҳамин инструментҳоро истифода бурдан, ҳамин чиз ба расиданд. Значит, агар ки мо ҳам ҳамин инструментҳоро истифода барем, ба ҳамун қуллаи лозимаи худамон мерасем. Не, ман масалан тарафдори хондан, 100% хондан одама аз кор озод мекунад. Мехоҳӣ ки корат худаш рава, бизнесат пеш равад. Акун ман тарафдори классика. Ман бисёр вақт пешниҳод мекунам, ки Достоевский или охирон вақтҳо кам-кам ҳамин психология, философия хонсодам, акун қадим тариха мехонам. Ман дар дастам мотиватсиони китоб намегирам. Бисёр вақт ман дидагим, ки одама релакс намедорад. Агрессивный бизнесмен карданаш мумкин, но агрессивный бизнесмен шудан это не обозначает быть счастливым. Манам ин акун одаме ки тарафи классикаву философия хондагӣ, он становится более умеренным. И без агрессивного бизнеса, ман пеш аз суҳбат мо шумо гуфтам, ки ман дам мегирам, ман корам худаш рафсодааст, лекин обязательно ман дар як сол то 15 китоб мехонам. Охирон китоби хондагитон чӣ шумора? Охирон китоби ман ҳозир Марко Аврелия хонда будгардам. Пеш аз вай ман Достоевския хондам. Пеш аз вай Лермонтова хондам. Лермонтова беҳад китоби навзаш. Ман фақат гӯш мекунам ҳамин мотиватор, китобҳои мотиваторро гӯш мекунам. Ман ҳисоб мекунам, ҳамин рӯз як пример овардам. Мотиватор это ҳамон одам, ки ранги соати шикастагӣ боринда. Як рӯза 2 бор роста нишон метиҳад. Он мотиваторе, ки китоби мотиватсия навист ё ки хонди ҳамун китоб, аз ҳамун 12 кас 1-2 кас фоида мегирад, лекин ҳамун 2 кас росташа пешниҳод мекунад. Барои ҳамин ман тавсияи китоби мотиватсия нест. Ин барои фикри ман субъективи, да, маён не, барое ки ман акун мумкин соламон гузаштагӣ, фикромон дигар шудагӣ. Барои ҳамун гуфтодам, ки навистан, кардани мотиватсия, лекин тарафдорам. Ман тарафдорам, ки мамлакати мо, мардуми мо бояд финансови грамотни бояд бошанд. Худашонда бошанд. Лекин определённый вақта гузашта, если добился чего-то, ты уже должен идти классика ба. Анакун акай Раҳимҷон, ман шуморо ин чиза дига хе мефаҳмонам метиҳам.
асри 19 одамизод ҳамқадар технология чӣ кард, технология сохт то асри 20 асри 19-20 да таво эскаватор бисёр сохтанд, кран бисёр сохтанд, самолёт сохтанд, ана поезд сохтанд. Аз меҳнати ки мақсад калан мезадану ҳаракате мерафтанд, аз ҳамин чӣ озод кард. Асри 21 асри информатсия. Дар этой степени информация зиёд шуд, ки одамон намедонанд информация чӣ кор кунанд. Фейсбук мекушои информация, ана рафтеси даққадира билборд задагӣ информация, телевизор информация, радио информация, дар любой ҷо информация аст. Шумо ин аз синни солтон калонтар аст, мо бо чанд сол ёдатон ба бошад, агар барои як билета шумо саволаша ёфтан чанд китоба варақ мезаден, ба як савола билеташа меёфтена давраи мактабхонитон. ҳозир любой чиза дар интернет мезанӣ ҳаст. ман чӣ гуфтаниям? Асри 21 назар ба асри 20 мо динозаврро мондагӣ не. дар роҳ аст. Ана аз нехватки информации мы перешли к переизбытку. Информация слишком зиёд. Одам бояд фикри ман чиро хонад. Масъалаи хондан кати. Ман мехоҳам ресторатор шидан. Зачем мне, бари мисол ман грубо мегум, Достоевский. Зачем мне, бари мисол, ман бояд ҳамин мехоҳам ки ресторатори номер 1 шавам. Ман бояд фақат мақсад китобое ки вобаста ба ресторанан, вобаста ба обслуживаниян, технология кардан, ҳамун чиза хонам. Ҳар як одам бояд. Не, ҳамин чиза шумо хато кар содед. Як чиза мега я перебью. Классикои қадим главни чиза шумо ба метиҳад будани одам. ин масалан дунёвӣ шумо гуфтодед ки да ман бояд технология омӯзам. дар бораи профессионализм агар гап занем, профессияда ёрдамаш чӣ? Дар ҳамун дар 20 аср ҳамун одамо монданд. Технология куҷое рафт, куҷое омад, ҳамун натураи одам падонак бошад, падонак мемонад. одаме ки ба қобилият мешавад. Акун қадима китобо як чиз метиҳад, як инструменти бақувват метиҳад. Ман шумо бо як чиз мегум, шумо психолог мешед. Масалан дар корхона омада таҷриба карда, чем ёд дода, дида, филтрават кардан, пеш аз қабул кардан одам қати суҳбат карда фаҳмидан ки оянда ҳамин одам шумо ба чӣ мебиёрад. фаҳмидед? Шумо ки агар китобои қадима хондед, классикаро хондед, шумо медонед ки ман қати ман шиштаги одам, ман қатиш суҳбат мекунам, шумо ба ҳамин дарсартон, ҳамин философия, история, литератураи қадим, ҳамун персонажое ки шумо ба дарсартон аст, ҳамун чиза медонад. Можно ли от него что ожидать? ин беҳад инструменти бақувват барои управляющий, барое ки шумо бизнеса управлят кунед. Анами чизаш аст. Мотивационный тоже фоида дорад. Барои определенный возраст ва шумо ба энергия метиҳад, агрессия метиҳад. Агар ки шумо ки уже шудед уже какой-то мегӯед ки ман ба бас всё ранги карта мекунад сер кардам, шумо бояд уже да, шумо бояд уже вақти делегировать карданда бояд шумо шинед суҳбат кунед ки қати шумо суҳбат карсодед, пага ана ҳамун одам шумо ба чӣ мебиёрад. Мо бисёр вақт мо корхонаамда кам мерам, ман управляющий дорам, вай ман ба мегӯяд ки ман ҳамина кор ба гирифтам, ман мегӯям суҳбат мекунам, нигоҳ мекунам, та ҳамина нодуруст гирифтӣ, ана ҳамин туда ҳамин хеле проблема мебиёрад. Коргарон ман ба шоҳид ҳастанд. Мо сезони тикучка дорем, ман филтрават мекунам до сар шудан. Ана акун гӯш кунед чида, барое ки вақт мешавад, через ягон кас омад одам, вай управляющий мегӯяд ака як бор шанс ден, оқибат мешавад ҳамин гуфтагии мана проблема мекунад, мебиёд. Акай Раимҷон, мо як гапто мегӯм, камтар юмор кати мегӯм, ванга хато мекард. Не хато мекунад, лекин максимально риски бизнеси худа вай мекунад, кам мекунад. И гапи шумо дуруст. Ана барои ино иминои китобо ҳаст, управление персоналом, как нанимать персоналом. И чизо, и гапи шумо кати ман розӣ ҳастам.
розӣ ҳастам. Фақат мо як чиза гуфтем. Если ты хочешь быть профессионалом, мо дар бораи ресторанный бизнеси ҷа гап застем. Мнение ман, Как практикант О, тоже имеет какой-то... агар ту мехоҳӣ ки профессиональный ресторатор шавӣ, профессиональный сфераи ресторан ту муваффақ шавӣ, ту бояд ҳар ҷо бояд фокусировката накунӣ. Иминной сфераи ресторанда. Чӣ китобо дар бораи ресторан ҳаст? Мақсад ай Ҷон Шоу сар кардаги сервис бу мумкин чанд китобое ки дигар буромадаги вайро бояд. Одамое ки дар ҳамин соҳа муваффақ шидан, ана вайро бояд примераша гирӣ. Не, ако ма китоби Макламар, это настольный китоби ман. Чӣ хел кардан ки ҳаваёт дар ҳамин соҳа як ресторатори бақмат шидан, як сфераи мо ресторан гап задем. Ту мехоҳӣ спортсмени нақш шавӣ, ту бояд аллакай бибинӣ ки ту мехоҳӣ боксёри нақш шидан, ту бояд аллакай бибинӣ ки пики ту кие? Пики ту Муҳаммад Алие, бояд ту истифода барӣ принсипҳои Муҳаммад Алира, бояд принсипҳои Майк Тайсона истифода барӣ. Ту мехоҳӣ ки мақсад гонщики тез шавӣ, мақсад пожалуйста примера гир, аз Шумахер гир. Мехоҳӣ шахматист нақш шавӣ, аз Гарри Каспаров пример гир. Ана иминой точное мнение ман ҳамине ки ана одам ки ход дар соҳаи худаш номер один шавад, поку без худата мебахшида ҳаваи соҳа. Дигар ту роҳ надоред. Ако ҳамин чизда омадем мо суҳбатмон, саволе ки мо гуфтем ки чӣ гирифтед аз соҳаи илмӣ. Ма дастгирӣ, ма ҳурмат мекунам одаме ки ҳамин хонд, фарқаш нест. Ман ҳисоб мекунам хондани худ тамошо кардан нест, ҳамин ахборам хондан ин як... Это получение информации. Да, ин тренировкаи як мозг. Ако Конечно. мо тарафдорем ки фақат хонам, бо ако мо объёмно суҳбат кардем, мана қариби 1.5 соат суҳбат кардем. Як хел чизоша мо бо тағйирот метиҳем, мумкин ҳама чиза ҳамин хел мемонем. Мо як традитсия дорем дар ҳамин ҷа. Беҳад ман хурсанд шудам қатишон суҳбат кардам. Мана як хел чизома фикрома мумкин даже эваз кардагӣ бошед. Як хел чизое ки ҳаст обязательно ҳаракат мекунам китоби шуморо хонам. Ман аввал обычно аннотация мехонам, баъд китоба мехонам. Ҳозир фикри шуморо гӯш кардам, фикри чанд каса гӯш кардам, манба интересный шуд. Баъд дуюмаш мо бояд нависандои отечественниро хонем. Барои чӣ? Як хел одамо ҳаст, дилшон сиёқати ҳар фикрои дигар менависанд, ту копировать кард дигар. Шумо ҳамин чиза видении худатона дидед ки анами хел ман нависам, ҳамин дониши худатона передават кардед. Ин бояд дастгирӣ шавад. Раимҷон, Ин бояд дастгирӣ шавад. Шумо дар дурни мо ҳастед, мо чиза хушрӯ қабул мекунем, фаҳмида ҳамин чиза додед. Манам тавсия мекунам хонетон китобҳои Носира, барое ки мо суҳбат кардем. Инош қати бисёр гапҳошон қати мо розӣ ҳастем. Шумо ба вообще удачи пути шумо рости гап амбитсияи зур дорем, мо тараф дорем. шумо катиам ҳам суҳбат шидан, бисёр як навигариё шуд, бисёр як дарс шуд. Ҳама вақт одаме ки як мненияи худаша дорад, хо вай мненияи вай дуруст аст ё нодуруст аст, это его мнение, это приятно с таким человеком говорить. Конечно, это уже приятно, это нужно уважать. Это знание, мудрость. Значит, он чего-то сам раи худаш медонад, мнение худаша дорад. Барои ҳамин хотир рости гап бисёр суҳбати нақс шуд. Агар ягон саволо набошад, агар ба фикрам Не, мо як традитсия дорем. Традитсия дорем, на? Мо як традитсия дорем, ҳозир як традитсия низапне, шакировать накунад. Мо одамое ки моро гӯш мекунанд, менависанд, комментариҳо менависанд. Мо ҳамин як комментарияи нағзда як тӯҳфа ай меҳмон метиҳем. Масалан, пеш аз шумо одамо як хело чизе ки ай дилтон ҳаст. Масалан, кадом одаме ки комментарияи нағз мекунад дар рубрикаи хорика, семейни оилавӣ дар вип зонаи чойхонаи Навод мо меҳмондорӣ мекунем ба тамоми шароиташ. Мебиёянд, мақсад интихоба шумо мекунед, номероша метиҳен.
то 4-5 нафара. Ҷо бисёр шароитҳои нағз аст. Мебинед ройгон туфа ки шуд бепул мебинед мешинен якум дуюм. Акай Раимҷон туфарам додан да метиҳем ана комментария дар бораи чӣ менависам? Не, ина шумо ҷудо кунед. Ман фикр мехоҳам ки амин подписчикои хорика ана комментария чӣ нависанд. Мо ҳамин рӯз основной изюминкаи мо чӣ буд? Изюминкаи мо ҳамин буд ки как улучшить сервис в Таҷикистоне. Пуст мақсад аз ҳамада мо да совета ки дуруст дода метавонад? Клиентҳо. Ҳамаи ҳамон подписчикое ки ҳастанд ҳаваё клиент ҳастанд. Ҳаваё мехӯранд, медонанд. Ҳаваё мақсад пешниҳод кунанд ки ана пешниҳод нависанд ки какие инструменты нужно использовать ё чӣ кор кардан дар кор ки бозам як қадам сервиси Тоҷикистон афзал шавад. Шумо чӣ фикр доред ин масъала мабод? дуруст. Ин фикр қати уже як бор мо кардагӣ будем. Мо ина қабул кардему. Ба фикрам серона профессионал ягон кас мебарад. Ягон чизи соддатар агар метавонед фикри худатон қати гап занед. Ягон тавсияи оид чойхонаи Набот кадоме ки тавсияи шумо ба зур дод, ҳавай ба шумо как бы фидбек метиҳед. Ҳавай ягон идеяи подписчикои шумо чойхона Набот вообще маълумот надошта бошанд. рафта бинан тавсияшона тиян барои ки чӣ? Барое ки мо гуфтем мо одамое ки моро гӯш мекунанд аксарияташ профессионаланд ва ё ба осонтар мешавад ягон савола додам. Бо саволи шумо қати ана бо як чиз дига ман мехоҳам. Ана ва ё ба мо китоб тӯҳфа мекунем. Киҳоро мехоҳанд ки дар рубрикаи хорика бинанд. Мақсад мо намедонем ки мақсад шумо чиза нав мақсад таҳсин гирифтагин. Мақсад кадом одаморо Ранги Носири Мирзо мехоҳанд ки дар рубрикаи хорика бинанд, номашро нависанд, шумо ба ҳам ёрдам мешавад. Ва ё ба мо китоб тӯҳфа мекунем. Раҳмати калон барои дастгиритон. То дидор. Раҳмат бо як бори дигар. Ман беҳад миннатдорам вақти арзандаи худатона, вақти қимати худатона, вақти қимати худатона дариқ надошта суҳбат мо қати омадед. Хурсанд шудам қати шумо шинос шудан. Бисёр шунидагӣ будам. Ана бо шинос шудем. Хуш омадед.